салом алейкум дӯстои бародарои гиромӣ. ҳоло бошад дар шаҳри филаделфияи амрико ҳастам. ин плов ҳавсе ки мебинед, чойхона, ягона чойхонае ки 24 соат кор мекунад. марҳамат нафароне ки аз тарафи ню йорк, вашингтон ва ҳар ҷое ки мегузаред, ям адресша мемонем. марҳамат, биен хӯрокҳои миллии тоҷикӣ. ина ҳамаш хушрӯкара реклама кардагааст. ин берун боз дарунашам я нишон метам. бисёр хушрӯча, бисёр олиҷанно. адресша ба мемонем. ман аз соат ҳозир 12 шаб. ин анаку дизайнша нигоҳ кунед. хушрӯ атласҳо. инҷараку мебинем шашлик. тамоми намуди шашлик. ай тараф касса. бисёр ихчам. иҷа хӯрокҳои ҳамаша тайёр карда мондагӣ барои гирифта рафтан. нафарое ки аз дур мебиёянд, марҳамат. иди болоша. дар амрико тоҷикҳо бисёр пешрафтага ҳастанд. дастархон. акин биё якта ман нархошач кунам. ина менюш. менюша мекушом. аку аз чӣ сар мекунем? ина шурбо дорад, мастова дорад, лагман дорад, нахуд шурбо дорад. инаку шурбош $6.99 сент, мастова $6.99, лагман $9.99, нахуд шурба $7.99. поём мефурӯем. плов дорад, қазан кабоб дорад, туй кабоб дорад, қаворма, лагман, манту. хай нархоша бинед. плов $15, қазан кабоб $15, туй кабобиш $12, туй кабобиш стили самарқандча. манти $12, хоним $12, $11.99. ин тараф шашлико. шашлико бо нархи амрико. ина кебабс навистагааст. молотин гӯшти қима $7.99, биф гӯшти гов $7.99, лем гӯшти гӯсфанд $7.99, чикен гӯшти мар $5.99, рибс, ливер, ҷигар, плов ҳаус миксед кебаб. плов ҳаус миксед кебаб. ин молоти биф, лем, чикену рибси ҳамаш аралаш ҳамагӣ $50. нони ҷоном. анакун кани ин тарафа мебинем ҷизбиз, хай чизо $21.99. салат сузма бинед $3.99, алиф $3.99, асарти $5.99, чалоб $3.99. я чиз дига асосӣ биберем. нон. якта нонтон мебирад $2.49. чой бошад $1.99, чой бо шакар $2.99, тиви сугар навиштагааст, лимон ти $2.99. плов ҳаус. марҳамат. адресш дар инҷо навиштагааст, рақамҳои телефонаш. касе ки аз роҳи дур бошад, дилпур бошад ки 24 соат чойхонаи тоҷикӣ кушода шудааст.